Ширкати Софсавдо то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. Доруҳои табиӣ аз ширкати Софсавдо барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. Аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. Шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. Салому алейкум, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Бехайб ва ҳаводорони барномаи Рифма Батл. Хеле буд интизормон буден ду барнома. Чӣ хеле ки шумо дидестед, меҳмонои имрӯзаи барномаи мо Ноз ва Нол Грамм. Як қарсак шава барои бачаҳако. Ай паси вай шидестед. Хуб, зиндаву саломат боше. Миннатдории худмона ба духтарак бачаҳак мерасонем, ки даъвати моро қабул карданд. Бисёр вай накунем, ки чӣ ба Нолграм кати духтар биромад, и духтар гарени мекунад барбарта. Ҳоли мебинем, 40 кас шоҳид дорум. Хулас, мегзарем ба қоидаҳои барнома. Хабар дорем ё ки як бори дига бугум? Мегум барои дароз шидани минут. Ту хабар дорӣ, Ноз? Хулас, ду калима гап, ду калимае ки ман мегӯм, шумо бояд даҳон ба навбат рифма ёвед. Кадоме дар муддати 10 сония натонист рифма ёфтан, бой мета. Ду раундам хеле, сем раунд мемай, яъне сем раунд о мемай. Короче, аз сурат мемонам, ту мегӣ, ки и вақте ки Ноз намечитарӣ, Ноз мега и Нолграм вақте ки ҳамхалӣ. Чорум раунд трудновыговариваемые слова, ки ман хиёл мекунам, шумо айҳудаш хеле хуб мебурӯен, барои ки ту дар 201-ум дивизия калон шудагӣ, ай дар байни русо. Ва панҷум раунд вымышленная история, яъне як чизеро, ки шумо тасаввур мекунед ва дар ҳамҷоя дигарита вай афсона мегӯен. Хулас, хотиррасон мекунам, ки барнома бояд хандаовар боша. Ва чӣ хеле ки мо дар қоидаҳои барнома мегӯем, дар барнома ду дӯст, бародар, яъне хай медонам, ки дӯстон нормальные. Чётко. Ва Нолграм яке аз ҳамин ровесникое, ки единственный ҳамин ровесники ҳамин поколение, ки қаландар нест. Дуюм қоидаи барнома, яъне дӯстам дар ин барнома ята просмотр гира, ята баранда, ята жертва. Хай, дар ин барнома жертва нест, шумо практически як хеле просмотротон баранда маем, жертва тамошобинае, ки барномаи зиқаи рӯз тамошо мекунад. Сеюм қоидаи барнома: агар барнома дар муддати як ҳафта 30 000 просмотр гира, ош ё кадом авқотера нағз бинед, бой хали кардем қоидара ки. Да, чётко. Чётко. Хуб, ай рӯи синну сол Ноз калонай, аймадам сар мекунем, ай Ноз. Шумо дават боварӣ надорам, ки дар ягон кас калон мондагӣ бошад. Абада, Слим, акай Равшан, Исмаил, Эсоа, шикорчӣ. Хуб, мегирем калимое, ки бисёртар ба шумо шиносанд ва шумо бисёртар ҳам калимаҳоро истифода бурдагин. Сар мекунем ай худат, Ноз. Хай, ба гуфти худат, чӣ калимае? Не, шумо гӯе. Не, ба гуфти худат. Не, ба гуфти худат. Намедонам, гӯе. Не, аки ту ай хандат маълум, ки ту уже угадать кардагӣ. Қаландар. Дуюм раунда терминатор рафтем. Терминатор. Нафароне, ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссылкаи зери видео буда даромада регистрация кунед ва аз сарпарасти мо то 100 доллар бонус гиред. Чӣ вақт калимаи қиин? Терминатор. Як, ду, Боз рифма биёва, терминатор. Терминатор, италӣ накун. Як калима, як калима. И қофияе, ки ту дар трекот истифода мебарӣ ва истифода набар, братан, оригинальный қофия. Терминатор да биёвам. Гладиатор. Хор. Хор. Гладиатор, хор, ор, фақат ду. Ор, о, ду ҳарф. Это рифма, это есть рифма. Забор. О. Дор. О. Бемор. О. Душвор. Оҳо, як тай дига гума, удивиться мекунам, Нолграм. Ҷубор. Нагем ки. Зазор. Это про тебя, это про тебя. Бемор. Шикор. Сангсор. Хор, зор. И уже дуриш машит хамал. Зор. 44. 44? Ма 40 хиёл мекардем, хайр биё. Муборак шава, чор каси на? Дутор. Қишқор. Харсувор. Сувор просто. Бор. Ту дар ягон ҷо мекунӣ? Чӣ? Намекуна кор. Ғор. Гуфта буд. Қори. Ғор, қори, респект. Ифтихор. Оҳо. Акай Далер чӣ кор мекуна? Шикор. Охира гуфта будем, ака. А, гуфта будем, хайр, давай. Шикор. Аброр, но. Бахтиёр. Ози 40 та ном дора. Ё қати брам, ака, ё эр қати брам, а? Ор фарқ надора, падача. Ор, ё, Падача боша, кашол. Не, и падача нест. Падача нест. Барои оянда трекоди и падача нест. Фаҳмидам. Набор. О, Прибор. Калимаи русӣ нараки, русӣ Не, запас. русӣ нагем, а? Меша, меша. Всё. Қишқор. Гуфтем? Гуфта будем. Гуфта, ака. Хуб, ин раунди мо ничия шид, барои ки дар духтар боидан ай бай нони нол грамм. Мегзарем ба дуюм раунд, сар мекунем ай нол грамм. Ба фикр, нол грамм да камтар қиинтар мешава, барои ки калима камтар қиинтарай. Ман бугум ами калимаро, нагум? Ҳар гум осонак шав, гум, ака, охир. Паноди на. Хорошо, биё, қаландар. Қаландар. Дар. Да. Твар. Кар. Зар. Бар. Хар. Хатар. О, Бар ба бар. о. Рядом. Бипар. Бихар. Бар. Антар. О. Модар. Падар. Хоҳар. Бародар. Кишвар. Акай Зафар. Шеф Стрит Ёвар. Старс. Искандар. Искандар. Чего? Нар. Нар. Шикамдар. О. Чӣ? Шикамдар. Дард? Ман деша нагуфтам, короче, шикамдар. Шикамдар тари мегуфтани дард не. Дард. Зард. Бигард. Нагард. Это одно и то же. Нет. Ну, бигард. Мақсад, ман айти хафа намешавам, давай. Баландтар. О. Нагард и баландтар. Баландтара, во-первых, Шумо гуфта де буд? давай кардем, просто падача кардем, ака бо баландтар. Баландтара гуфта буд. Гуфта буд, гуфта будӣ. Пасттар. Камтар. Хунуктар. Хубтар. Хубтар. Ҷӯштар. Охо, тартар рафтан мегирем. Хуб, дуюм раунди моро ба охир мерасад. Сабаби бемаъне шидани рифмои бачаҳако мегзарем ба сеюм раунд ва ай Парвиз хоҳиш мекунем, ки ҳам ноутбука ба мо дароз кунад. Хуб, бози ман дар шумо сурат мемонам, фақат ман дар сурат общий сурат мегирифтам, барое ки мисол фақат бачаҳо иштирок карда буданд то имрӯз дар барнома. Якум бор духтар иштирок кардааст, барои ҳамин суратҳои Табрик. хеле вай гирифтам. Мара раҳмат. Хуб, мегзарем. Нигоҳ намекунем, ки духтарай, ту метавонӣ гӯӣ 0 грамм да кадом вақт ҳам хе хирсандӣ мекунад ё ки ту да. И, например, якум ман мегӯм, и Ноз вақте ки фаҳмид, Қаландар ды биромад. Нет. Баробараш мехонӣ, чӣ хеле? Давай. Чӣ бугум ози ман? И мем бисоз. А. Ноз вақте ашкам дард соз шид. Я фикр дар сар мая, ки ира дар камера гуфтан мумкин нест, ба я потом скажу. Грам вақте ки просмотр гирифт. Нормально. Это я воинственная. И мага чилка. Хел бугӯш. Иҷа ноз қати чилка аст. Нагуфти. Инаи сиёвуша. Не, и қошош пайвандӣ нест. Ухали намеёвӣ. Миёвӣ, дамазда. Хуб, давай. Ноз вақте ки Ай хизмат биромад. Ай част кучи. Солдатош. И 0 грамм вақте ки Клиенти канала. А, не, и 0 грамма и одамое ки ҳамаи меода, короче, 0 грамм канал фурӯхтагӣ. Ҳамақа канал дошт, ҳамаи меода фурӯхтагӣ. Логично. И 0 грамм вақте ки И вақте ки ноза тақсим кайся. Лицои каждый қаландараи. Коли маши? И ина гуфт куи чӣ? Охи, фикр кунед, ма А. вақте фикр кунед, шумо худам гап задам. Камтар фикр кунӣ, қиндай барои И ноз 0 грамм. вақте ки фаҳмид, ки Бугу. настроениаш тенҷа. Ира оли бе, иш райдерави ки вилкау чӣ қадр дегаиш 0 грамм. А, и райдерай, и 0 грамм, а? Тарелка 0 грамм. Не, уже тара хурдай, ту нести, фаҳмидӣ? Ина уже нетам, да? Да, ана эра ма ози камтар пеш мекунем. Нашид. Хай, амида. Треки 11-и шави 0 грамм. 10-и шав будиш, 11-и шава ковери трекаш. Фаҳмо. Треки хай. Say goodbye. Хайр, хуш кардастам. Ози мерава. Да? Да. И ту ози худата кадӣ, ами? Не, да. Хай, нормально. И это грустно чи? Ой. Охи, ба шартай, охи, ба фақат хирсандӣ монум шумуда. Ку логика дорен, гуфтум, яки надорен, на нестай, тамом, басай. Хуб, ибад сеюм раунди мо, ай сеюм раунд иштирокчиҳо ба хубӣ аюҳдаш биромаданд. Раҳмат. Мегзарем ба чорум раунд, яъне Афсона. Трудно выговариваемые слова, ки калимаҳои русияи и раунда аюдаш хуб мебаранд, барои ҳами ду се калима гирифтем. Калькуляционный. Калькуляционный. Медонистем. Боз мада қиниш меояд. Экзистенциальный. Экзистенциальный. Метонан ё. Удовлетворительный. Удовлетворительный. Почему ему легкие слова говорят? Удовлетворительный. Меган каугай забони худаш тир мехӯрад. Хай, як борда гуфтан дар кӯра, се борда ман метонам. Се борда, не, саросимаш. Литературоведение. Литературоведение. Правильниш кард. Хай, хулас, ҳами буд чорум раунд. Ӯ хайни интереси намешава кати ё интереси кати кеши рейкл мешава чорум раунд. Мегзарем ба раунди панҷум. 0 грамм, мақсад ай сабабе ки камтар вай тсс кор мекуна, як бори дига матара мефаҳмонам. Ҳози как будто тв ноз ягон кора ай сартон гузарондагиен, как будто, ва як ҷумла ту мегӣ ба ноз инаи халӣ кард, и мега ба 0 грамм инаи халӣ кард, как будто ҳамун чиза гузарондагиен, да ман нақл мекунем ва ҳар як ҷумла пас ту бояд ира ягон хе подводить кунӣ, ки мисол и дар ситуатсияи хандаовар биғалта ва и стараться мекунад, ки тура дар ситуатсияи хандаовар биғалтона. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Надеюсь. Хуб, мерем панҷум раунд сар мекунем. Айноз. Айноз. Акози ту ман тани ноз дар бораи ту гап зесам, фаҳмидӣ? Як рӯз рафтам мечем ки ноз ҳаму ҷай. 0 грамм ҳамуҷа. Шумо айтани ма гап задисте. О, айтани хеле гап задистам, ака ту ма да давомша нақл ку. Чӣ хел бор дига бугум? Як рӯз рафтам ки ноз ҳаму ҷай. Ба чӣ гап шуд? Як рӯз чем рафтӣ ки ма ҳамуҷа Чем рафтӣ ки ноз ҳамуҷа буд. Баъд байша гӯш кардам, охи нафори. Баъд и гуфта ки ман запись дорам, хеле нигоҳ кардам ки трек чота нафоридаистаеш, хеле гуфтам ки худат ҳамқа хонда наметавонӣ трекҳои худат би чӣ хеле. Оказывается, ман пешаи раунда сар кардам, бояд ира мефаҳмондам. Ноз як ҷумла бояд боша. Мебахши, 0 грамм, як ҷумла да. Баъд Баъд ман гуфтам гап нест, хай бихон баъзо. Ама уже хондагӣ будам. Фишкош монда буд, дурӯғ мегӯям. Ба хай фишкоро гирифтем, очирати 0 грамм шид, рома трек запись кунӣ. Баъд вақте ки хондум, гӯшош ҷунбид. Ама медонам, гӯшош меҷума, метонам. Ҷунбонданӣ да камера? Не. Уҷа худам специально ҷунбонда будам. Ман метавонам ку ҷунбонда. А так трек так шид. Ду калима шид уже. Ҷумла, если что. Ба ман дига ҳеч нагуфтум. Ба хай ҳама каса гишна будем, гуфтем мерем ягон ҷо хӯрданӣ. Баъд рафтем, як ҷо хӯрданӣ. Хеле интересно, ма гишна будем, ягон чиро сар кунем. Не ки мутаассифона на ин на ма раҳпулӣ надоштем. Раҳпулӣ надоште, хӯрданӣ куҷо рафтесе? Ман нафаҳмидам. Не, ма Ягон қаландар худок пазай че? Не, я надеялась, что и сум дора. Баъд Сиёвуша занг задем, Сивана. Раҳпулӣ овард. Ма гуфтам ки зангаш наза, ҳавай набиёя. Ман гуфтам ки хай сум нестай, дига вариант нестай. Ба гуфтам хай майли, занг зади. Сум боша майли. Баъд Сиёвуш как обычно гуфт гап нест. Не ки наомадак. Фаҳмид ки кати нозӣ. Ман гуфт ки хона да кор буромад, мебахшӣ, наметавонам омада. Ба чӣ гап шуд? Ба хай истодагӣ фикр карда истода будем, гуфтем чӣ кор кунем. Ба гуфтем биё хай обратно мерем пеши Ҳасан, пеши вай ҳар кас мебиёя, ҳар чӣ мебиёра, яке ҳаминҷа сер мекунем. Хулас, ман бояд бори дига бахшиш мепурсам ай 0 грамм ки ман барномаро бояд и раунда бояд якум туда мефаҳмондам. Баъд чӣ гап шид? Агар я охирон попытка ягон гапи хандовар заден, дальше мерем, назаден, тамом барномаро маҳкам мекунем. 10 минут зиёд шидеге, тамом зардак зада мешавад. Рафтем ки як клиент Ҳасан да чизе овардаем, ора хӯрдем ба. Чӣ буд? Чӣ оварда буд? Я чӣ оварда буд? Я чӣ оварда буд? Не ки вкусҳои ман 0 грамм разные, чизое ки 0 грамм употреблять мекунам, ман овара намекунам. Вкуси Ман блюдара дар назар доштам. Ма? А, ты блюда намехӯри, естественно. Хуб, ҳамин буд барномаи Рифма Батл бо ноз ва 0 грамм. Миннатдории худмона ба ин нафарҳо мерасонем ки барномада иштирок карданд ва миннатдории хидмат ба ҳамаи тамошобино, мухлисои ҳамин барнома мерасонум. Дастгириётон да гайб нест, туда сюда. Ва хотиррасон мекунем ки агар барнома дар муддати як ҳафта 30 ҳазор просмотр гира, бачакҳоро мебарам ягон ҷо, ба мебинем ки чира нағз мебинам, ки чӣ мехӯра. Дар асл пул надоранд, дастгиришон кунед, 30 ҳазор просмотр кунед дар як ҳафта, ки дар студия ечем гишнагида мурдиям. Зиндаву саломат бошед то барномаҳои оянда.